ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 21 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 164 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи алифбонкам ҳамин гуна мебошад. дар имрӯза навормон 10 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 220 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 270 000 сомонӣ ва инчунин квартираи фурӯшӣ дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии арзон, срочнӣ ва хуб. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед ва дар охири навор каме дар бораи хабарҳои нав суҳбат кардагем. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва дар бинои истиқоматии 3 ошонага ҷойгир аст. воқеъ дар кӯчаи Роҳи Нав, поёни Корвон. бо тамоми ашёи хона фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. албатта ки боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархи хона навистагиай, занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Чори, ноҳияи Данғара. 8 сотиқ замин, 8 дар хона дорад, 4 дар хонаи калон, 4 дигаш хонаи времянка мебошад. 2 баня дорад, якташ дар времянка, якташ дар хонаи калон, термекс дорад якташ, яктаи дигаш овош гузарондагӣ не ки термекс надорад. қолин, телевизор, кондитсионер, кухни гарнитур, умывальник, ов дар ҳавлӣ ҳаст, ҳамавақта овош мебошад. анҷумхона, дегнохона, хулас ҳамаш ҳаст, ҳама шароитро дорад. 20 дона дарахт дорад, дарахтҳо ҳамашон мевадиҳанда мебошанд, яхдон ҳам ҳаст. хулас чизе ки дар видео мебинед бо ҳамаи ҳамин чизҳо фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, нархаш 800 000 сомонӣ. барои харидорҳои аниқ албатта ки боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва боз хотиррасон мекунем ки рақамҳое ки охирашон 1146 мебошанд WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз навор ҳам маълум аст ки хона таъмири хуб дорад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Чори, ноҳияи Данғара. 8 сотиқ замин ва 8 дар хона. тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагианд, мо ускоритш кардагием. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона дар WhatsApp муроҷиат кунед, ба шумо видеои хона рӯй мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати Навобод, деҳаи Чиртак мебошад. хонаи рақами 690. ҳавли 5 сотиқ замин дорад, 4 дар хона бо таъмири хуб, кухни, баня, аловхона, молхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. бо дар ҳавли ҳавзи калона барои овгирӣ. замин як документ дорад ба номи як кас аст. дӯстони азиз, 2 тақсим кардагиай хона кардагием. апаву хоҳар 5 сотиқи тақсим шудагиай. харидори аниқ боша, савдо мекунем, барои документошам карданаш арзонтар мекунем. хонама қолинош, шифонер, кухни, шкафо, газ бо баъзе чизошам мемонад. нархаш ҳамагӣ 250 000 сомонӣ. боз савдо мешавад агар харидори аниқ бошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 88 97 мебошанд WhatsApp доранд. рақамҳое ки охирашон 12 62 мебошанд имо доранд. дӯстони азиз, чӣ саволе ки пайдо кардем, чӣ маълумоте ки ба шумо дар кор шуд, ба ҳамин рақамҳои соҳиби хона занг занед, пурсон шавед, нависед, ба шумо ҳамашро боз хубтар мефаҳмонанд. дӯстони азиз,
ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 270 000 сомонӣ. Марҳамат бо диққат гӯш кунед. 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. Боз кухнӣ, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. ҷойгир аст дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, ҷамоати сари киштӣ мебошад. нархаш ҳамагӣ 270 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона бошад дар рӯи экран. ватсап доранд. боз як чизро хотиррасон мекунем ки хона бо об ва барқи доимӣ таъмин аст. дарахтҳои мевадиҳандаам низ дорад. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона зангзада пурсон шавед. тамошобинони азиз, ин наворам ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагиям. мо каме ускориташ кардагием. агар хоҳед ба пуррагеми видеоро тамошо кунед, ба ватсапи соҳиби хона нависед, ба шумо видеоро рой мекунам. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, пешсараномуш Ҷили Кулбуд, совхози Москва, пеши дарвозаи Калонда ҷойгир аст. 10 сотиқ замин, 3 дар хона дорад. пешаш навес 18 ба 3 бари хона ариқи Калон мегзарад ва нархи хона бошад ҳамагӣ 220 000 сомонӣ. ҷой мешнавишад дӯстони азиз, дигар арзон намешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед. метавонед дар ватсапам нависед, чунки ватсап ҳам низ дорад дӯстони азиз. марҳамат. ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир ҳам дорад. 220 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, Павроти Ленинград. бинои 3 ошхонаga мебошад. 4 дар хона дорад. 4 сотиқ замин. таъмир миёна аст. об, барқ дорад. мактаб дар наздикиш. нархаш бошад ҳамагӣ 380 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад. боз албатта ки савдо мекунем, мегӯяд соҳибаш. ва рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, участкаи Тубек. 8 сотиқ замин мебошад ва 7 дар хона дорад. дарахтҳои мевадиҳандаам ҳаст. дар ҳавлӣ оби качайка ва 3 гектар ҳавзи об аст. хонаро ремонт кардагианд. раҳи Калон наздик мебошад ва нархи хона 500 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. занг занед, пурсон шавед дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем. нархаш 500 000 сомонӣ, лекин муомила мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. бинои панелни открити лестница мебошад ва ремонти тозаҳак харидори аниқда арзон мешавад, мегӯяд соҳибаш. нархи хона бошад 225 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хона дар якум ошона ҷойгир аст. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 33 микрорайон. як хонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. ҷойгир аст дар 33 микрорайон. соҳибаш мегӯяд ки арзон мешавад бо агар харидор бошӣ. хороший район для проживания, старый ремонт, есть огород, мегӯяд соҳибаш. ориентир Оҷил, 33 микрорайон, 65 дом. нархаш бошад 196 000 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пешсараномуш Қурғонтепа. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад.
худи бино аз 7 ошёна иборат аст. Дар назди хона 2 мактаби замонавии русиву тоҷикӣ, бозор, донишгоҳ ва боғ аст. Кухни алоҳида бо тирезаҳояш мебошад, яъне кухниш тиреза дорад. Нархи хона 268 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нарх навистагӣ. Марҳамат дӯстони азиз, мутаассифона соҳибаш нанавистанд ки дар куҷои шаҳри Бохтар хона ҷойгир аст, фақат ки ҳамин шаҳри Бохтар навистагианд тамом. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Дӯстони азиз, кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 10 монен бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарияи шумо лайки худамонро мегузорем. ва бародарое ки футбола дӯст медоранд, футбол тамошо мекунанд, табрикто мекунам. ҷоми ҷаҳон 2022 сар шуд аллакай дар Қатар. Якум бозишон аллакай ҳози навакак тамошо кардам. Қатар қатъи Эквадор. Рости гап якум таймша тамошо кардам, дига дим таймаш да интерес надод. чиба ки аллакай маълум шуд ки Эквадор мебура, Қатару қасос бозӣ накард. хай пага интизор мешем. Эрон қатъи Англия, Уэльс қатъи США, Сенегал қатъи Нидерланде. Рости гап бисотараму Англия қатъи Эрон интереснияй. хай насиб бошад пага тамошо мекунем. кадоме ки ҷоми ҷаҳон 2022 тамошо мекунанд, дар комментария нависен. дӯстони азиз, фикри худатонро оиди ҳамин чемпионат гӯен. иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ҳар як ҳамин наворҳо монда охиришда ҳамин чемпионата обсуждат кунем, барое ки мада ҳамин чемпионат шавқоварай, интереснияй. лекин дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ягон хел ставка, ягон хел букмекеро қатъи кор накунен. чизи ҳаромай, қиморбозияй, илтимос ҳамин чизро даст назанен. чизи ҳаромай ва даву дунё хоҳен нахоҳен ҷавобша метиҳен. илтимос ягон хел ҳамин қиморбозиву ставкода хоб накунем. просто футбол тамошо кунен, кайф кунен, шавқовар шавад шумода. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. лайкро фаромӯш накунед ва ҳатман обуна шавед.